соли равон бо сард ва сирбориш омадани обу ҳаво дар мавзеъҳои кӯҳистони шаҳри Панҷакин масъалаи нобудшавии олами ҳайвоноту паррандагон ба миён омад. дар раванди тадбиру чорабиниҳои роҳбарияти кишвар ва вилоят аз тарафи ҷамъияти шикорчиён ва дигар шахсони босаховат дар ҷамоати деҳоти моҳиён дар мавзеи деҳаи оби борик барои аз нобудшавӣ эмин нигоҳ доштани ҳайвоноту паррандагон тадбирҳои биотехникӣ гузаронида шуд. ман Юнусов Набиҷон, сармутахассиси бозрасии давлатии ҷангал ва шикори агенти хоҷагии ҷангал назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо тасмим гирифтем ки бо ҳамроҳии роҳбари раиси ҷамъияти шикорчиёни шаҳри Панҷакин ва дар намояндагии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакин бо дар якҷоягӣ бо кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакин оиди корҳои биотехникӣ ки аз тарафи шикорчиёни шаҳри Панҷакин гузаронида истодааст дар якҷоягӣ ҳузур дорем ва маъракаи донпоширо барои аз хунукӣ ва сардӣ эмин нигоҳ доштани паррандагони дар ҳамин мавзеъ сукунат дошта ва ҳайвонотҳои ваҳшӣ корҳои биотехникӣ донпошӣ гузаронида истодаем. бинобар ҳамин мана чӣ хеле ки шумо мебинед дар якҷоягӣ бо ҳамаи ҳамин аъзои ҷамъияти шикорчиёни шаҳри Панҷакин ин корҳои биотехникӣ гузаронида истодааст. сармутахассиси бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакин Матлуб Набиев мақсаду мароми ин тадбирро ба мо аз ҷумла чунин шарҳ дод. имрӯз мо тасмим гирифтем ки бо ҳамроҳии ҷамъияти шикорчиёни шаҳри Панҷакин, шӯъбаи ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Панҷакин ва муассисаи хоҷагии ҷангал дар ҷамоати деҳоти моғиён мавзеъи оби борик оиди сар задани хунукӣ ба паррандаҳои нодир, ҳайвонҳои ваҳшӣ донпошӣ намуда бо ҳамроҳии ҷамъияти шикорчиён ва муассисаи хоҷагии ҷангал корҳои биотехникӣ гузаронида истодаем. мавриди зикр аст ки дар ин кори хайру савоб аҳли омӯзгорону хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 89-уми деҳаи оби борики ҷамоати деҳоти моҳиён низ саҳми хешро гузоштанд. сарвари ин муассиса андешаҳояшро чунин арзёбӣ кард. ман роҳбари муассисаи таҳсилоти миёнаи умуми рақами 89 ҷамоати деҳоти моҳиён деҳаи оби борик бо ҳамроҳии мана мардуми деҳа тасмим гирифтем ки ин сол дар мавсиме ки зимистон аст, ҳозир фасли зимистон аст, ҳаво сард омад, бо ҳамроҳи мардум бо раиси ҷамъияти шикорчиён намояндагони шаҳри Панҷакин инҷо ташриф овардем барои ҳамин паррандагон ки аз ҳамин офатҳои табиӣ аз хунукӣ эмин нигоҳ доштанд баъзе аз донаҳо овардем ки пошему барои табиатро боз ҳам зебо обод гардонидам ва тасмим гирифтем ҳамиҷа хизмат кунем. аз тарафи намояндагони ҷамъияти шикорчиёни шаҳри Панҷакин ва як гурӯҳ шикорчиён ризокорон дар мавзеи кӯҳҳои оби борик барои ҳайвоноту паррандагон донаҳо ва дигар хел маводи хӯрока рехта шуд ки ҳадафи асосӣ аз хунукиҳо эмин нигоҳ доштани олами ҳайвоноту паррандагони нодири диёри бостониамон мебошад.